зиракии сиёсӣ гуфта ҳамин чиз аст ки мисол ягон модам ягон шахс мо гап гирифтанӣ аст ё ягон чизро гуфтанӣ аст бояд мо ба ҳар гап гӯш надиҳем фақат фикру хаёли худмон равай кунем ҳар каса ҳар гап нагӯем фақат ба кори худмон ба гапи худмон равем фақат. медонед яке аз сабабҳои ҷанги шаҳрвандие ки дар Тоҷикистон шуда буд пеш аз ҳама надоштани фарҳанги сиёсӣ мегӯянд. дар дохили ин фарҳанги сиёсӣ зиракии сиёсӣ аст. афсус ки роҳбарҳои он вақтаи Тоҷикистон ҳамин фарҳанги сиёсӣ фарҳанги ҳадафҳои миллию манфиатҳои миллиро медонед пасттар донистан аз манфиатҳои шахсию манфиатҳои сиёсии худ ва оқибати он ҷанги калон оварда расонид. дар он мефаҳмам ки мисол ҷавонон ба ҳар гуна корҳои ношоиста даст назананд ва аз корҳои беҳудагардию аз корҳои ҳар як чизи мисол бояд нашавмандӣ ва чизо бояд даст кашанд ва доимо мисол дар фикру дар ақидаи худу мисол зиндагии худаш бояд пешкор бошад. Русон мегӯянд ки если образовать процесс поставлен на нормальном уровне, тогда воспитывается культура, политическое самосознание, воспитывается. И тогда человек подходит к такой ситуации, когда ему нет необходимости объяснять. Вот, спасибо. Асасои баъзе чизо нашавем. Вот кӯдакони хонадмо гӯянд ки хонанд, дониш омӯзанд, донишҳои забони англисӣ, дигар донишҳо бояд ободии давлата босоз кунем, ҳамин зиракии сиёсӣ худамон мебошад. Чунки вобаста ба ҳамон замона бояд пои худро гузорем. ба маънои дигар мо мегӯем ки ҳушёрии сиёсӣ, чунки имрӯз он таҳдидҳое ки нисбати давлатҳо хусусан давлатҳои осиёи марказӣ аз тарафи гурӯҳҳои дем ки исломгаро вуҷуд ҳастанд ва гурӯҳҳои радикалӣ ва ҷараёнҳои он экстремистӣ бо ҳар гуна маъноҳо маҳз барои ҷавонони имрӯзаи Тоҷикистон ва умуман дем ки давлатҳои иттиҳоди мустақил маҳз ҳамин чиз зарур аст то ин ки зиракии сиёсиро аз даст надем то ин ки ин ҳам ба истиқлолияти давлатӣ ҳам ба истиқлолияти миллӣ ва ҳам ба истиқлолияти худи гем ки сиёсӣ маҳз ҳамин чиз зарур аст.